Салом, бародарони муҳоҷир. Мехостам як хабари нохуширо ба шумо расонам. Хабар ба онҳое аст, ки дар Россия ҳастед. Бародаро, касоне ки билет гирифтагиед, пешакӣ сафар доред ба хона, аз 18 май март то 1 мая парвоз ба тарафи Тоҷикистон қатъ шудагиа, қатъиян манъ кардагианд. Ҳатто заминира, поезда, самолёта 18 март манъ мешавад. Касе ки билет гирифтагиай, метавонед рафта дар авиакассаҳо возврат бидиҳед, пули худро бигиред. Бародаро, мо ҳозир як видео мемонем, ситуация дар Тоҷикистон ва дар Россия чӣ гуна воқеа шуда истааст дар нашоти поездҳо, самолётҳо рафтану границаҳо. Марҳамат, тамошо кунед, ба дӯстонатон поделиться кунед. Дар паноҳи Аллоҳ бошед, Худо нигаҳбонатон. Россия в ночь на среду закрывает границы для борьбы с распространением коронавируса. До 1 мая въезд на территорию нашей страны запрещается всем иностранным гражданам, кроме сотрудников посольств, экипажей самолетов и судов, машинистов поездов и водителей пассажирского транспорта. А еще сегодня несколько регионов вслед за Москвой вводят свободное посещение в образовательных учреждениях. Где-то объявляют досрочные каникулы. В столице и Подмосковье, кроме прочего, запрещены мероприятия с участием более 50 человек. Волонтеры готовы доставить продукты пожилым людям, чтобы они могли не выходить на улицу. Всего сейчас в России выявлено 93 инфицированных. За статистикой можно следить на специальном сайте stopcoronavirus.rf. Кроме актуальных данных о заболевших, там телефон единой горячей линии, проверенная информация о симптоматике и мерах профилактики. Ҳаракати қатораҳои мусофирбар аз Тоҷикистон ба қаламрави Русия субҳи 17 март даҳҳо нафареро, ки нияти муҳоҷират ба ин кишварро доштанд, дар назди истгоҳи роҳи оҳани Душанбе ҷамъ овард. Онҳо маблағи чиптаҳои харидаашонро пас мегиранд. Бархе аз он шикоят доранд, ки барояшон дар идораи роҳи оҳан маблағи кам медиҳанд. Амиршоҳ Алиев мегӯяд, бар ивази 1150 сомонӣ чиптаи қатора ба самти Русияро харида буд, аммо ҳоло барояш 200 сомонӣ камтар додаанд. 200 сомонам сӯхт. Чӣ кор менӣ? Меравед, тамом. Чӣ кор менӣ? Хонатон меравед. Умуман дар Тоҷикистон чӣ кор мекунед? Шумо бояд бекор чӣ кор менам? Камғала чӣ кор менам? Пули инаму як рӯз дар поезд мехӯрӣ ку, ҳамун пула, билёра, хайчои пой, ҳаму ҳамааш 270 сум мешуд. Ҳамун пула возврат накардестиям. Бархе аз мусофирон мегӯянд, аз шоми дирӯз барои гирифтани иттилои дақиқ ва баргардонидани пули чиптаҳои худ дар навбатанд. Аз соати 8 бега омадагем, инам ҷида истодагем. Ина мега, ина одам диди, чанд одам бисёра талпаво, ина хел истодагианд. Ягон кас ягон чи намега, ки ами пула бутеян, мардум хонашон равад. Масъулини роҳи оҳан ба хабарнигорон ин вазъро шарҳ надоданд, аммо ҳукумати Русия эълон кард, ки бо ҳадафи пешгирӣ аз паҳншавии коронавирус аз 18 март то 1 майи имсол вуруди шаҳрвандони хориҷӣ ва афроди бешаҳрвандро ба қаламраваш манъ мекунад. Ин хабар садҳо шаҳрванди Тоҷикистонро, ки ҳар сол дар айёми баҳор барои кор ба Русия мерафтанд, ғофилгир ва нигарон кард. Мусофироне ҳам, ки тариқи ҳавопаймо бояд баъд аз санаи 18 март ба Русия мерафтанд, ин шабу рӯз дар билетфурӯшиҳои Душанбе саргардонанд. Ба Дилшод Нурбоев, ки бояд рӯзи 18 тариқи ширкати Уральские авиалинии аз Хуҷанд ба Русия парвоз мекард, як рӯз пеш аз сафар гуфтанд, бо ин хатсайр танҳо шаҳрвандони Русия иҷозаи парвоз доранд. Лағви сафар ҳарчанд Дилшодро нороҳат кардааст, аммо мегӯяд, вазъиятро дарк мекунад. Нарафтем, нарафтем, як моҳ, 2 моҳи ҳеҷ гап нест. Нағзашон аст, ки мисол Худо нишонатана, коронавирус ба Тоҷикистон хубаш ки маҳкам кунам, наёяд, ҳеҷ гап нест. Билетфурӯшиҳои Душанбе аллакай расман огаҳ карда шудаанд, ки то оғози моҳи май ба шаҳрвандони Тоҷикистон барои сафар ба хориҷа, аз ҷумла Русия, чипта нафурӯшанд. Дар як огоҳии дигар ба онҳо таъкид шудааст, ки танҳо ба шаҳрвандони Русия чипта пешниҳод шавад. Онҳое, ки аллакай чиптаи баъд аз рӯзи 18 мартро харидорӣ кардаанд, ё пули чиптаҳоро пас мегиранд, ё баъд аз моҳи май сафар хоҳанд кард. Муроҷиат кардастану ягон кор карда нашудааст, фақат ё ки ҳами иҷозати авиакомпаниё қатъи возврат мешавад, ё ки фақат числоша дигар карда мепартоем. Қарори манъи вуруд ба Русия ба як гурӯҳи маҳдуд, аз ҷумла дипломатҳо, ронандаҳои мошинҳои боркаши байналмилалӣ, сарнишинони ҳавопаймову киштиҳо ва соҳибони санади иқомати доимӣ дар Русия дахл надорад. Ширкати Урал Эйрлайнс барои рӯзи 18 март парвози ҳафт хатсайри худро бекор кард. Аксари дигар ширкатҳо ҳам қисман парвозҳои худро қатъ карда, танҳо ба бурдани шаҳрвандони Русия ба Русия ва берун овардани шаҳрвандони Тоҷикистон аз Русия иҷозат доранд. Аммо парвозҳо ба Русия ва кишварҳои дигар то фардо, 18 март, идома хоҳад кард. Вазорати корҳои хориҷии Тоҷикистон бо нашри як хабар ба шаҳрвандон тавсия дод, ки бинобар маҳдудиятҳои вуруд ба Русия ба хотири коронавирус аз сафар ба ин кишвар худдорӣ кунанд.